дар ҷазираи Сулавесии Индонезия мардум як одати аҷиб доранд. онҳо мурдаи хешу таборашонро баъди 2-3 сол аз қабр бароварда либоси нав мепӯшонанд ва ҳамроҳаш суратгирӣ яъне селфи мекунанд. ин ҳолат ҳатто обрӯдории мурдаҳоро нишон медодааст. ҳангоми дар гирифтани равған набояд оби камро пошид, зеро об ба алангаи оташ бештар ёрӣ мерасонад. аниқ аст ки аз оташи шамъи даргирифта истода алмос тайёр карда мешавад. фақат технологияи тарзи тайёркунӣ то ҳанӯз кашф нашудааст. одамоне ки баланд гап мезананд, ҳисси шунавоияшон паст аст. онҳо дигаронро низ мисли худ мешуморанд. мусиқашинос бетховен кар буд, аммо асарҳои зиёди мусиқиро навиштааст. мегӯянд, ки даҳонашро кушода роял менавохт ва аз роҳи даҳон аз даруни гӯшҳояш овозро дарк мекард. шерҳо он қадар бо овози баланд наъра мекашанд, ки то 3 километр дурӣ садояшон меравад. кӯдак дар батни модар ҳанӯз аз овони 4 моҳагӣ овози падарашро аз дигарон фарқ мекунад.